ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 15 та мошини арзон ва қимат гирифтагӣ ҳастем. Навори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. Мо кӯшиш мекунем ки дар видеоҳои оянда пешкаши шумо кунем. Агар шумо имконият дошта бошед видеои моро падилист кунед ба имо ва ба дигар сайтҳоятон, ва бошад видеоро сар мекунем. Курси имрӯза бародарон 1000 русӣ баробар аст ба 154 сомонӣ. Якум мошини фурӯшӣ BMW 3 серияс бародарон, соли барош 1991, сӯзишвараш бензин газай, объем мотори 6 литр, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтаринай ва пӯшидагӣ задагӣ надора, 6 моҳ ҳуҷҷат дора. Аккумулятораш навай, фарои нав замонавӣ задагай, алиша мешава ба ягон мошини дига. Нархаш 15000 сомона, бо курси имрӯза гирем 97000 рубл мешава. ин BMW қарор дар шаҳри Душанбе бародаро. Кадом метавонед алишаи инро хариданед, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, варианти ихтиёрро пешниҳод кунед, мо наворро давом медиҳем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. ВАЗ Приора бародаро, соли барош 2012, сӯзишвараш бензини холияй, объем мотори 6 литр, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтаринай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 33000 сомона, бо курси имрӯза гирем агар 14000 рубл мешава. кадоми мошин хара гуфтагай, арзон алиш мешава гуфтагай. алиш ба Mercedes C класс ёки E класс кати алиш мешава. солош ай 96 боло боша гуфтагай, ҳамхи вариант пешниҳод кардагай. рақамош дар рӯи экрани шумо бардор, кадоми мошини алиши дорад, ҳамхи мошин занг занед, маълумоти бештара хатон гирен ай ҳамин бача. мо навро давом медиҳем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Chevrolet Lacetti бародаро, соли барош 2006, сӯзишвараш бензин газай, объем мотори 6 литр, коробка передачаш автоматай. ҳолати мошин беҳтаринай, он камбудӣ надора. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 34000 сомона, бо курси имрӯза гирем 120000 рубл мешава. арзон мешава, алиша мешава, ҳамхи вариант мондагиай. кадом метавонед мошини алиши доред, ино ки хариданед, рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, дигар маълумоти хатон гирен. мо наворро давом медиҳем. кадом метавонед дар канали мо агар меҳмон бошед, дар канали мо обуна шавед ва якта лайк мунед ва дарси тамошоти навори моро. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia дӯстон, соли барош 1997, сӯзишвараш бензин газай, объем мотори 5 литр, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтаринай, ҳуҷҷатош 10 моҳа, 4 та баллони нав дора. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархаш 18000 сомона, бо курси имрӯза гирем агар 116000 рубл мешава. кадоми мошин хари аниқай гуфтагиай, биёй мошина бина, бо арзон мешава. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, дигар маълумоти хатон гирен. мо наворро давом медиҳем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Toyota Mark II бародаро, соли барош 1997, сӯзишвараш бензини холияй, объем мотор 2.4 литр, коробка передачаш автоматай. ҳолати мошин созай, маслаш нав алиш кардагиай, салонош камтар кор дора, 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ тайёр, аккумулятор нав. қарор дорад Mark II дар шаҳри Душанбе. нархаш 21000 сомона, бо курси имрӯза гирем агар 136000 рубл мешава. мошин арзонам мешава, алишам мешава, вариантотонро пешниҳод кунем бародаро. рақамош дар рӯи экрани шумо, марҳамат занг занед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G бародаро, соли барош 1999, сӯзишвараш бензини холияй, объем мотори 6 литр, коробка передачаш механикай. соҳиби мошин гуфтааст ки беҳтаринай мошинум, ягон камбудӣ надора, 4 та баллони нав дорад, губкават кардагай, ягон камбудӣ надора. мошина 2 сола ҳай мекуна, бе ягон камбудӣ, ҳама ҷо 100%. қарор дорад дар ноҳияи Чорсӯза. нархаш 38000 сомона, бо курси имрӯза гирем 146000 рубл мешава. кадоми харидори аниқай гуфтагай, биёй мошина бина, бо арзон мешава. хоҳиш кардагай ки беҳуда занг назанед, фақат мошинхаро занг зана гуфтагай. марҳамат бародаро, кадоми мошин харед, рақамош дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F бародаро, соли барош 1992, сӯзишвараш бензини холияй, объем мотори 6 литр, коробка передачаш механикай. состоянии мошин беҳтаринай, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархаш 16500 сомонай, бо курси имрӯза гирем агар 107000 рубл мешава. кадоми мошин хари аниқай гуфтагай, бо арзон мешава.
بیاین ماشین پیش بینین معاملات داره گفتگی رقمش در روی اکران شما برادر زنگ زنین دیگه معلومات خودتون گیرین و نوار امروزمون رو دوام میدیم. میگذاریم با هشتم ماشین فروشی газели боркаш бародаро гурузавои газел соли бариш 1999 объем мотору 4.5 литрай кароко педачаш механикай мошина состоянияш беҳтаринай ҳуҷҷатош то 2021 қарор дорад ҳамин газел дар шаҳри истаравшан бародаро нархаш 45,000 сомонай бо курси имзо гирем агар 290,000 рубл мешава кадоми мошинхари аниқай гуфтагия чӣ маълумоте ки дар кора занг занен дига маълумотша метия و ارزان هم میشود رقمش در روی اکران شما برادر زنگ زنید دیگه معلومات خودتون گیرین. میگذاریم با نهم ماشین فروشی مرسدس بنز C کلاس برادر رادنوی ابیومنی سال بارش 1997 سودش فروش بنزین گازای گاز یورا 4 ابیوم موتورش 1.8 لیتر کاراکو پرتش مکانیکای ساستن ماشین بهترینه کراسکای سفید رادنوی خوچای سراپینا نداره کانسانر داره موتورش 100% коробкааш хуб ҳуҷҷатош солонаи салон сери мошин алиш намешава нархаш 56,000 сомонай бо курси имзо гирем 363,000 рубл мешава кадоми мошинхари аниқай бе мошина бина бо арзон мешава қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе бародаро рақамош дар рои экрани шумо марҳамат занг занед дига маълумотро худтон гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ бояд дига Toyota Mark II бародаро соли бариш 1996 сӯзишвораш бензин газай гази Euro 4 дора объем мотораш 2.5 литрай коробка передачаш автоматай мошина состоянияш беҳтаринай ҳуҷҷатош нав кардагиай 4 та амортизатори нав дорад часпондагӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд нархаш 30,000 сомонай бо курси имзо гирем 194,000 рубл мешава мошин бо арзон мешава алиш мешава вариантона пешниҳод кунед рақамош дар рои экрани шумо марҳамат. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Mercedes Benz C класс бародаро соли бариш 2000 май сӯзишвораш бензин газай гази Euro 4 дора объем моториш 1.8 литрай коробка передачаш вариаторай мошина состоянияш беҳтарина 4 та баллон дора мошин задагӣ пӯшидагӣ неста ягон камбудӣ надора ҳамаи чизош ҳастай раднӯи худаш қарор дорад дар шаҳри хуҷанд нархаш 86,000 сомонай бо курси имзо гирем 558,000 рубл мешава бо мумкин арзон кунад кадоме ки ҳамихе мошинай кадаги худаш медонад чихе рақамош дар рои экрани шумо марҳамат бародаро занг занед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ Opel Astra F бародаро седан соли бариш 1997 сӯзишвораш бензини холияй объем моториш 1.6 литрай коробка передачаш механикай ҳолати мошин беҳтаринай қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 29500 сомонай бо курси имзо гирем 191,000 рубл мешава кадоми мошинхари аниқай гуфтагиай мошин бо арзон мешава алишам мешава ҳамхе вариант мондагиай марҳамат бародаро рақамош дар рои экрани шумо занг занед дига маълумотро худтон гирем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ ВАЗ 2115 бародаро соли бариш 2004 сӯзишвораш газай объем моториш 1.5 литрай коробка передачаш механикай ҳолати мошин беҳтаринай қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 14800 сомонай бо курси имзо гирем 96,000 рубл мешава кадоми мошинхари аниқай гуфтагиай бия мошинай пеш бина бо арзон мешава муомила дора марҳамат бародаро кадомитон мошинхарен ина рақамош дар рои экрани шумо занг занед дига маълумотро худтон гирен мо навбат давом медиҳем. чордаҳам мошини фурӯшӣ бисёр бародаро хоҳиш карданд ки ҳамхали сечко бисёртар шава бояд тайга сечка бародаро Mercedes Benz C классай соли бариш 1995 сӯзишвораш бензин газай объем моториш 1.8 литрай коробка передачаш автоматай ҳолати мошин беҳтаринай он камбудӣ надорад қарор дорад дар ноҳияи Файзобод нархаш 38,000 сомонай бо курси имзо гирем 146,000 рубл мешава кадоми мошинхари аниқай гуфтагиай бия мошина бина бо арзон мешава ҳамхали сечка дтай гуфтагиай бояд тайга ҳамхали кабудшай рақамош дар рои экрани шумо бародаро занг занед дига маълумотро худтон гирен мо навбат давом медиҳем. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ ВАЗ 2115 бародаро бояд тайга соли бариш 2004 сӯзишвораш бензини холияй объем моториш 1.5 литрай
ҳарока пайдашаш механикай ҳолати мошин беҳтаринай задагӣ пӯшидагӣ надора ҳуҷҷатош 100%ай қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархаш 13000 сомонай бо курси имза гирем 84000 рубл мешава кадоми мошин хари анихай гуфтагай биям мошина бинам бо арзон мекунем дигар маълумотошро бо телефон бардаро ин буд 15 та мошинои фурӯши мо дар комментария нависем ба шумо чӣ хел мошинҳо даркорай мо кӯшиш мекунем ки дар видеоҳои оянда пешкаши шумо кунем худо нигаҳбони ҳамаи шумо то видеои оянда.